салом дӯстони азиз, чӣ хел ки шумо дидесен почаи гов ҷӯшидеса дар рӯи плита. аллакай бисёриҳо хай фаҳмидан, бисёриҳо не. Мо дангича мекунем дӯстони азиз, гандимо вай далдаҳай бо бисёр да мо гандим ҷӯшак ба фикра меган. ҳар кас ҳар хел мега. И ки ма кадесам дангича бояд дариш кам бай гова ё гӯспанда ё база амро мекем зур буда лекин нестай тоқа ба почаи говай. хай мо хостем почаи гов худаш холӣ наҷӯшад. гандам лӯбию нахат ҳама чизро якҷо арара када мебонем то ки хуш рӯ буҷӯша долга мегира. почаи гов ба зудӣ намепазад дӯстони азиз. аллакай ӯра мо бондем 1-3 соат хушрӯ ҷӯшид. баъд гандамамро кем нахати лӯбираамро мекунем бо то саҳара далои паст мебонем буҷӯша. пас саҳар насиб боша мебинем бо чӣ мешавад. намехелхай дӯстони азиз бо мо бошем то охири видеора. касоне ки нав дар канали ман меҳмон мешавад обуна шавед апои азиз. касоне ки меҳмони навед дар канали ман хуш омадед ба канали ман. лайкро фаромӯш накунед. намедонам бисёр мега овоз пасте намедонам шояд телефонои ваё паст боша. нахад ман ямо видеои дигам да камтар паст гапзагӣ будам мумкин барои амо. дӯстони азиз хай бо намак кам айёша худмон мечашем ба маззаи даҳани худмон. мебинем кам намак боша бо намак камро мекунем. дӯстони азиз дангичаи мо тайёр шид. бо иштоитон бо далши давом видео мо насиб боша имрӯз боз меҳмонӣ мерем. як бор як меҳмонира бондам. ай бондагим пушаймонам шидам дӯстони азиз. коре ки дига кардам соф намекунам тавоба кардам. манам хел дӯстони азиз ҷа саҳара чой саҳарда ами дангича мебардорем мехӯрем дӯстони азиз. да саҳар ба маззаи чой саҳарда. инҷа дӯстони азиз бошад мо дар меҳмонием боз. ман дар ягон видеом ягон занаки бегонаро ишон додагӣ набудам. рӯзои рӯз як бор камтар дар як видео камтар хато кам ишон додам. тавоба кам дига нишон наметам дӯстони азиз. ҷа бинен моёи хушрӯак нахостам камтарака ёра видео кунам ба шумо. майдачая галай ба чачакагиянам чихел ки дар ҷога шидан наметавон. нам хеле майдак бисёра. ҷа ба фикрам ки ёзи сета моя ё дута ё сета. хай нам хел дӯстони азиз бо мо бошем то охири видеора. ҳатман дастгирӣ кунем. боз дар иҷа боша дӯстони азиз. мо садик рафтем ба сари давлатҷон. имрӯз 27 май 27 май 28 праздник доранд. ба ми тамом мешавад садики мо дӯстони азиз. хостам камтар дига на памят садика видео кунам ами камтарак ҷоша. давлатҷона гирифтем максумчикам қатимон бурдем. насиб боша очирати максумчик мешавад дар и садик. бача ки мак насиб боша худо хоҳад синфи як мешава. намехелхай дӯстони азиз то охири видеоро ҳатман бо мо бошен. мо камтарак среднимона видеока ба шумо нишон медем. ман видеокагӣ будам дар зимистон. аллакай сабза хушрӯ дамида биромадаин сабзо хушрӯ. хай намахел апои азиз. вақти пасон видео мекунӣ бисёр мешавад гапот давуҷа дига. вақти бо якҷо монтаж кунӣ ба безеб меояд. бо яксарро мекушӣ овозора бо яксар гап мезанӣ. хеле дар назарам хасос нестай. аммо айни видео карданда гап бизанӣ хушрӯяв хел.
همش در جاش میتونی. تر گپات هم دیگه فراموش میکنی، راگو میزنی دیگه، گپ زنی تم نمیدونی چی گفته سه. اینجا پاسیولکای موهای دوستانی عزیز. از که موهای صدیق برومیم. یه کل دارم پیشی صدیقه. گفتم کم ترک ویدیوش کنم. خیلی دوستانی عزیز. در اینجا دولت صورت میگیریم، دولتی که اوا شمولا که خیلی خنک چی نیسته، خسروی خیلی اوا خیلی دوستانی عزیز. پاسیولکای موهای اوجا از بیربانگای اوجاش تا مگزینه دا میگرد طرفا بسیار خیلی مگزینه چیوش ندیجه باشه آلیا دا اشتگیم و دا کوقتی کمتر درجه میشنیم تماشا کده دا که اساس بازی میکنن کمترک. بعد با میریم دوامش خونه. جم площадкаи кӯдакони велик калеска нам хел чизо асос. Дига ҷои мо ягон чизи соз надора, ҳам дора. Меодаем истенико мешинива камтар кӯдако қати бо абрад намерехона. دوستانی عزیز الکی мо сини хона рафтесем.